ягон вазирда надорам ягон савол. мо матбуоти чира доим тамошо мекунем, доим дида истодем. хай ба онҳо бовар мекунем. вазири тандурустӣ ҳамин чи масъалаи ва фосилаи иҷтимоӣ мегӯянд. дар дохили автобусҳо хати сурх партофтагӣ, лекин пагоҳӣ вақте ки ба кор мебиёӣ ана хел ба якдигар часпида меоӣ. риоя кунад. вазири меҳнат ҳамихе савол дорем ки ин ҳамин маҳз савое ки россия ҳоли сахт шидагия ку россия маҳкам шидагия мардум рехтагия даҷа ку рӯбакое ки дар россия буданд ку имрӯз маналик зада истанд, ҳама ҷора каҷи клеп кардагианд, бо сума надода истанд. мерай бо объекта рост мекунӣ бо мезани да бало, бо мегӯяд ки ито претензия як хелош мекунанд ки бара дар лоббо ҷо жалобат кун, да чӣ тон ягон кас намерасад. савол надорам, ҳама тинч, ҳама оромӣ. ба ҳамин вазири маориф имомзода муҳтарам имомзода ки мақсад ҳамин масъалаи маркази милли тестӣ тариқ кирад, ҳамун маркази милли тестӣ вақти донишҷӯ дохил мешавад, аксарият донишҷӯе ҳастанд ки мақсад аз рӯи тахассус, аз рӯи ҳамун мақсад хости худшон дохил намешавад дар ҳамун хостагишон. мақсади мо ҳамиае ки мехоҳем ҳамира ҷобаҷо кунанд. шахсан банда ҳамин мақсад ба мушкилӣ дучор шудем, дигар ҷо споридему, дар дигар ҷо мақсад тақсимон кардан. ина имрӯз донишгоҳро буд кардем, ҷои кор намеёвӣ, мушкил ҳамия. У меня министру просвещения Нуруддин Саидовичу вопрос. Почему они не согласовываясь со многими штатными, со многими опытными педагогами, позапрошлом году вынесли решение совместно профсоюзным организациям отменить тем людям, которые возраст дошли 75-80 лет. Ни в каком демократической стране стариков так не наказывают.